ассалому алайкум азизан зинда саломат хонобод сабан бошед. Ман як бор аз гуфтам ки қарз гирифтагӣ будам. Аз апаам қарз гирифтам барои акаи хурдиам. Акаи хурдиам мехост ки мошинашро савдо кунад. Гуфтанд ки чиз омадааст, бор омадааст, бор бояд гирам, сумам намерасад, мошинам ба савдо метиҳам. Ман гуфтам: акаҷон, мошинатонро ба савдо натиҳену ва ба шумо пул ёфта метиҳам барои боратон гирифтан. Боратонро гирифтан. Ман аз апаам телефон кардам. Апаам гуфтанд ки оли писароам пурсидам, писарош дар Россия буданд, дута писарашон. Сум агар фиристам баш мегӯям ки омада гир. Баъд телефон кардам ба Россия ба писарош сум вай кардан рӯй кардан. Ман рафта қарз гирифта овардам барои бародарам. Духтарчам майдача бу духтарчам 6 моҳа буд дар дастам. Бале 6 моҳа. Духтари чӣ мегӯям, кӯдаки вай буд. Ширхӯр буд. Духтарчамро гирифта рафтам ба хонаи апаам ба Ваҳдат аз Душанбе. Пула гирифта оварда ба бародарам. Як қисмашро аз ҷиянҳоям гирифтам, як қисмашро шогирдам шавҳараш маро оварда додан. Пула буд кардем, яъне ки $700 дар кор буд ё $800 хато накунам. $700 буд. $500 апаам додам овард, $200 аз шогирдам аз вай аз шавҳараш оварда додам. Баъд ба акаҷонам оварда додам. Акаҷонам корашро буд кард, мошинашро ба савдо надод. Гуфтам: акаҷон, шумо мошинатро ба савдо метиҳем, баъд чӣ гуна ба кор рафта меоед? Шумо ба мошин коратон буд намешавад. Хоб гуфт: хоҳарҷон, фикр кори хуб мешавад. Гуфт: ман ҳеҷ гоҳ аз ту пул вай кардагӣ нестам, лекин агар хай тонед ёрдам кунед. Чиқад гуфтам: чаро акаҷон шумо аз ман вай накардем ки ман ба шумо даст чӣ мегӯям, шумо дастатон гирам. Ман гуфт: ана ҳеҷ вақт аз хоҳар вай кардагӣ нестам. Ман гуфтам: хоҳар ин касест ки дар бари бародар доим меистад. Ман рӯям нашуд ба шумо гӯям. Гуфт: акаҷон, шумо худатон кор мекунед, зиндагиятонро мебаред. Чиқад ман ҳеҷ гоҳ аз шумо пул вай кардагӣ нестам ва инчунин шумо худатон зиндагиятон бурдаед. Ман гуфтам: ман шикастагиам бошам, акаҷон, рехтагӣ нестам. Гуфтам сара бар шумо. Қамт назанед хоҳарҷон. Хай майла, агар кунед ман аз шумо хеле розӣ мешавам. Рафтам пуло оварда, яъне ки хулоси калом ба акаам додам. Акаҷонам корашро буд кард. Бинед ака ба чӣ кор кардам. Ин сол ака гирифтам, баъд соли дигар чӣ кор кардам? Соли дигар кор ташкил кардам. Чӣ кор ташкил кардам? Аз парфюмери фурӯшакҳо, мисол парфюмери гирифтам, аз ба воситаи шиносоям бар ана чиз ташкил кардам. ба шиносоям гуфтам ки касе массаж мехоҳад, касе ҳиҷома мехоҳад, касе ки дарси англисӣ мехоҳад, кӯдакакошон дар мактаб мехонанд, касе ниянкагӣ мехоҳад. Ҳамин хеле эълон кардам. Ҳам ниянкагӣ ёфтам, ҳам дарси англисӣ ёфтам. Як дута шогирд репетиторство дарси англисӣ омада дар хонашон дарсашон иловагӣ ёрдам мекардам. Ҳам массаж ёфтам, массаж мекардам, ҳам ҳиҷома, ҳам бора гирифтам, раҳбара мефурӯхтам. Раҳбара раҳмати Аллоҳ таоло бигин, чӣ худованд кори инсона буд мекунад. Дидед? Вақте ки ман бародари ҷониямро ки ёрдам кардам, Аллоҳ таоло ба ман раҳм мекунад ки чӣ гуна ман он пулро бояд ки ба даст оварда қарз овурда диям ба апаам. бинед хоҳар чӣ кор мекунад. Хоҳаре ки дӯст дорад агар бародарашро, бародари ҷонияшро. Аз апаи ҷониям гирифта ба бародари акаи ҷониям сум оварда қарз додам. Баъд вай кардам. Баъд не ки ба апаам гуфтам ки апаҷон, ман дар хонаи шумо омада меистам, истодани ман хӯрдан, як шаб ягон чиз дар хонатон хӯрдам, бесум майла. Апаам гуфт ки майла, хуб шуд аст хоҳарҷон. Дар хонаи апаам омадам, бесум истодам. Шаб дар хонааш ки мисол иҷора месудам дар дигар ҷо, мисол дигар ҷо бесум месудам, лекин ман ягон ҷо сум қатъи истодагӣ надидам. Апаам ба апаам шӯхӣ кардам. Гуфтам, апаам гуфт: чӣ хеш сум қатъи? Гуфтам: дар хонатон бесум меистам ва бесум мехӯрам хонатон, ман шӯхӣ мекунам. Гуфтам: мисли падар ҳаматиам ман шӯхиам ҳастам, шӯхиам мекунам. Ба апаҷонам гуфтам ки майла. Ба омада истодам, хаям раҳбара. Баъд мефурӯхтам парфюмерия, чӣ мегӯянд, ягон духча, собун, ягон чӣ мефурӯхтам. Баъд аз маҳсулоти сиёҳдона бисёр ман мефурӯхтам. Чизои сиёҳдона, собун, шампун, мазз, крем, ҳамин хел чизо. Ҳамин хел сума медонед чӣ дар ҳари ҳафтае дар дасти апам оварда $100 медодам. Ҳар ҳафта тасаввур мекунед? Мегӯям ки одами пулкор мекардагӣ дар кадом точкаи нуқтаи рӯи олам набошад, кор карда метавонад. Ман ҳар ҳафта ба апам оварда $100 медодам. Ҳар ҳафта. Бинед, дар 5 ҳафта ба апам $100 карда додам. $500 хане. Баъд шашум ҳафта пули шашум ҳафтум ҳафта пули ҳамсари шогирдамро тайёр кардам. Кор кардам, гирифтам. бо барои худам бо як ҳафтаи дига истодам, бо $100 пул кор кардам. Баъд аз хонаи апам хайрхуш кардам, баромадам. яъне ки дар муддати ина $700 бошад, 7 ҳафта истодам-да, қариб 2 моҳ истодам дар хонаи апам. Истодам, ҳамин пула кор карда оварда додам. баъд ба бародарам гуфтам ки хеле акаҷон, қарзи шуморо ман додам, фикр накунед ки қарзи шумо додагӣ нест, қарзро ман гирифтам. яъне дастро даст мешиносам. хене. Ман гуфт худам қарзро медодам, чӣ бояд карди акаҷон? Гуфтам: не акаҷон, ман дастро мешиносам. Худам пула гирифтам, дода додам. Дидед, ман
қарзро аз апа хоҳар фарқ надорад. Аз касе ки гирифтем қарз аст, бояд ки гардонидам. ҳаст яхе инсонҳое ҳастанд ки мисли қарздорои ман қарзро нагардонданд, бо маро таҳдид карданд. бале, ман дар ҳаётам шудааст. қарзро агар нагардонем, дар қиёмат аз амали неки инсон гирифта мешавад. Мегиранд аз амали неки қарздор ба қарздиҳанда медиҳанд ва аз амали бади қарздиҳанда, мисол ман қарздиҳанда мегиранд ба қарздоре ки қарз нагардон ба он медиҳанд. дар ҳадис муфлис омадааст. барои ҳамин ин дар бораи ҳам дар мавзӯи ин ҳозир ба шумо ҳам дар бораи қарз гирифтан, қарз гардондан ба апам шуд, ҳам дар бораи ки ман пул кор кардам дар ватан, бинед раҳбарат чӣ хел, ҳам дар бораи ки бародарамро чӣ хел дар вақти душвориаш дастгирӣ кардам ва аз апам қарз гирифтам, ба акам додам, бо қарзашро худам гардонидам. дидед, барои чӣ мегӯянд ки хоҳар ба ҷои модар, хоҳар то хоҳар аст, ҳам хел нест. бародар ба ҷои падар мегӯянд ки бародарам то бародар дорад, ё ки мегӯянд хола ба ҷои модар, холам то хола мешавад, хуштамон ба ҷои модар, хуштамон то хуштамон мешавад, келин ба ҷои духтар, келинам то келин мешавад, домод ба ҷои писар, домодам то домод мешавад. яъне ки ҳаст хоҳарҳое ки меҳрубон мешаванд. ман меҳрубонӣ кардам ба акам, ба апам, мисол акамро ёрдам кардам, апамро қарзашро гардонда оварда додам. бале, ҳамин гуна ҳаматон азиз, ҳамин гуна ман ба шумо доим қиссаҳои ҳақиқиро меорам, то ин ки барои шумо ибрат шавад. бародаратонро мисли ман дастгирӣ кунед, қарздоре ки шумотонро намегардонад бахшед, аммо аллоҳ таоло мебинад, дар қиёмат бо мемонад. шумо бахшед, ман мебахшам. ман касе ки маро таҳдид кардааст, қарзамро нагардонад, ман ӯро ба хотири худованд мебахшам, ки аллоҳ таоло маро чӣ кунад, имонамро зиёд кунад. ман мебахшам, ман ҳама онҳоро бахшидам. аммо шумо зан бахшеду ба акаатон дастгирӣ кунед иншоаллоҳ ва апаатонро инчунин қарзашро баргардонед. ба мегӯед апаам қарзашро ба мебахшад, не, гардонед қарзашро. ё ки акам худаш корашро ҳал кунад, не, акаатонро дастгирӣ кунед. хоб, миннат дорам шумо.